дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри панҷакент ба фаъолияти корхонаи металлургии мизгудозӣ оғоз бахшиданд. президенти кишвар дар шаҳри панҷакент бо ятимони кул мулоқот намуданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи шаҳристон хатти оби полезиро ба истифода доданд ва бо нашъунамои картошка шинос шуданд. роҳбари давлат дар ноҳияи шаҳристон парваришгоҳи нигоҳдории ҳайвоноти нодирро ифтитоҳ намуданд. дар идомаи сафари корӣ ба вилояти Соғд президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба шаҳри босонияи панҷакент ташриф оварданд. нахуст роҳбари давлат бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ ба фаъолияти корхонаи металлургии мизгудозӣ, пойгоҳи кислороди адсерпсионӣ, коргоҳи обтозакунию коркарди дубораи партов, полоишгоҳи рақами 3 дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди корхонаи муштараки Зарафшон оғоз бахшиданд. дар дастгоҳи марказии идоракунии корхонаи нав пешвои миллат бо пахши тугма дастгоҳҳои пуриқтидори истеҳсолиро ба кор дароварданд ва ҳамин тавр корхонаи металлургии мизгудозӣ ба истеҳсоли аввалин маҳсулоти худ шурӯъ намуд. коргоҳи мазкур ки ба истеҳсоли миси стандарти катодӣ машғул аст, иқтидори коркарди 165 000 тонна консентратсияи дорои мис ва тиллоро дар як сол дошта, маҳсулоти ниҳоии аълосифатро аз он истеҳсол менамояд. иттилоъ дода шуд ки аз ин миқдор консентратсияи коркардшуда дар навбати аввал 4,5 000 тонна миси катодӣ, ҳамчунин ба миқдори муайян тилло ва нуқра истеҳсол карда мешавад. корхона дар доираи дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба хотири роҳандозии коркарди пурраву истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ аз бойгариҳои табиии Тоҷикистон бунёд гардида, дар оянда миси катодии истеҳсол гардида чун маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва ба содирот нигаронидашуда пешниҳоди харидорон карда мешавад. бояд гуфт ки дар ин коргоҳ 300 нафар бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. ҳамзамон 12 нафар мутахассисони маҳаллӣ дар ҷумҳурии мардуми чин аз курсҳои бозомӯзӣ гузаштанд. ин коргоҳи азими саноатӣ бо саҳми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷамъияти саҳмии пӯшидаи корпоратсияи кӯҳкории Зичин бунёд гардидааст. иттилоъ дода шуд ки муҷаҳҳазсозиву бунёди инфрасохтори зарурӣ дар ҳудуди ҷамъият ба хотири кори босамари корхонаҳои ҳудуди он пайваста анҷом дода мешавад. полоишгоҳи рақами 3 барои фаъолият омода карда шуд ки ин иншоот низ шурӯъ аз имрӯз мавриди истифодабарӣ қарор гирифт. сарвари давлат аснои шиносоии бунёди корхонаи нави истеҳсоли миси катодиро дар самти роҳандозии коркарди ашёи хоми маҳаллӣ дар дохили мамлакат ва истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ қадами муҳим арзёбӣ намуда барои фаъолияти самаранок ба масъулин дастуру маслиҳатҳо доданд. ҳамзамон дар назди корхонаи навбунёд президенти мамлакат бо намоиши маҳсулоти корхонаи муштараки Зарафшон шинос шуданд. дар намоишгоҳ маъданҳои конҳои таррор ва ҷилав, хокаи бойгардонидашудаи мис аз кони таррор, тилло ва нуқраи истеҳсоли корхона ва миси катодӣ ба маъраз гузошта шуд. зимни шиносоӣ иброз гардид ки феълан дар ҷамъияти мазкур 2809 нафар соҳиби ҷойи кор буда, ҳамасола иқтидори истеҳсолӣ афзоиш дода мешавад. тибқи маълумоти масъулин дар 6 моҳи соли ҷорӣ корхонаи муштараки Зарафшон ба маблағи зиёда аз 2 миллиард сомонии маҳсулот истеҳсол кардааст. сарвари давлат барои фаъолияти мунтазами корхонаи нав истеҳсоли маҳсулоти баландсифату рақобатпазир ва марҳила ба марҳила афзоиш додани иқтидори истеҳсолӣ масъулинро мувассаф намуданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди ифтитоҳи корхонаи металлургии мизгудозӣ дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди корхонаи муштараки Зарафшони шаҳри Панҷакент бо садятими кул аз шаҳру ноҳияҳои Панҷакент, Бӯстон, Айнӣ, Шаҳристон, Кӯҳистони Масҷоҳ ва Зафаробод мулоқот карда ба онҳо тӯҳфаҳо тақдим намуданд. маврид ба зикр аст ки чун анъана сарвари ятимпарвари тоҷикон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ҳар як сафари кориашон аз ҳолу аҳволи ятимон бохабар гардид нисбати ин қишри ҷомеа ғамхорӣ зоҳир менамоянд. дар мулоқоти имрӯза ба ятимон дар доираи сиёсати иҷтимоии ҳукумати кишвар ва идомаи ғамхориҳо нисбат ба ятимон аз ҷониби роҳбари давлат баробари оростани дастархони пурнозу неъмат ба наврасону ҷавонон ки бо амри тақдир аз навозиши волидайн бенасиб монданд, маҷмӯи сару либос, кӯмаки
молявӣ ва шириниҳо тақдим карда шуд. ҳангоми тақдими тӯҳфаҳо гуфта шуд ки ғамхорӣ нисбат ба ятимону бепарасторон ва фарзандони оилаҳои камбизоат дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати кишвар ҷойгоҳи махсус дошта, барои беҳтар намудани шароити таҳсил ва зиндагии онҳо пайваста тадбирҳои зарурӣ ва самарабахш андешида мешаванд. ятимони кол аз он изҳори хушҳолӣ карданд ки дар як кишвари ободу зебо зиндагӣ карда дониш меомӯзанд ва ҳамеша таҳти ғамхорию дастгирии пешвои маҳбуби миллат қарор доранд. зимни суханронӣ сарвари давлат таъкид намуданд ки ҳукумати кишвар ҳамеша ба қишри ниёзманди ҷомеа ба хусус ятимон таваҷҷӯҳи ҳамаҷониба равона месозад. давлату ҳукумати кишвар сарпарасти ятимонро ба дӯши худ гирифтааст ва то бо ҳаёти мустақилона қадам ниҳодани онҳо барои таълиму тарбия ва ба камол расиданашон тамоми шароити заруриро муҳайё месозад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи шаҳристон ташриф оварданд. сарвари давлат нахуст дар мавзеи хӯрамдараи ноҳияи шаҳристон иншооти нави обрасониро мавриди истифода қарор дода аз нашу намои картошка дар хоҷагии деҳқони нур шинос шуданд. набудани оби полизи дар баъзе аз қисматҳои ин мавзеи мушкилоти асосӣ ба шумор мерафт ва бо ҳамин сабаб кишоварзон наметавонистанд ҳосили фаровон ба даст оваранд. дар доираи таваҷҷӯҳ ба рушди соҳаи кишоварзӣ ва дастгирии ҳидоятҳои пешвои миллат ин мушкилӣ ба зудӣ роҳи ҳалли худро пайдо намуд ва тавассути бунёди иншооти нави обрасонӣ ва насби насосҳои махсуси обкашӣ 15 гектар замини корами мавзеи хӯрамдара обёрӣ шуд. оби полизи ба ин мавзеъ аз масофаи қариб 1 километр бо қубури қудраш 110 мм оварда шуда барои захира ва таъмини доимии он ҳавзи махсус бунёд шудааст. сарвари давлат зимнишиносоӣ бо фаъолияти хоҷагии деҳқонии нур ва суҳбати самимӣ бо деҳқонону масъулони соҳа таъкид намуданд ки рушди соҳаи кишоварзӣ ва таъмини фаровонии маҳсулоти тару тозаи ватанӣ омили асосии боз ҳам беҳтар гардидани сатҳи зиндагии аҳолӣ мебошад. дар ин замина кишоварзону деҳқонон бояд аз буду ҳаво ва имконияти мавҷуда ба таври васеъ истифода намоянд то сол аз сол ҳосилнокии маҳсулот дар заминҳои корам афзоиш ёбад. дар ҳамин ҷо ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон имконияти истеҳсолӣ ва дастовардҳои аҳли заҳмати ноҳия муаррифӣ гардид. имсол кишоварзони ноҳияи шаҳристон дар заминаи истифодаи самароноки замин нигоҳбини хуби боғу тогзор ва васеъ намудани майдони кишти ғалладонагӣ ва сабзавот ба дастовардҳои назаррас ноил гардиданд. сарвари давлат барои дар оянда ноил гардидан ба ҳадафҳои рушд аз ҷумла таъмини амнияти озуқавории мамлакат ва боз ҳам рушд додани соҳаи кишоварзӣ ба масъулон дастур доданд ки ҷиҳати афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот аз имкониятҳои мавҷуда васеъ истифода намоянд. дар идомаи сафари корӣ ба ноҳияи шаҳристони вилояти суғд сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон парваришгоҳи нигоҳдории ҳайвоноти нодирро ба истифода доданд. масоҳати умумии парваришгоҳ 200 гектар буда ин мавзеи ноҳияи шаҳристон барои парвариши ҳайвоноти нодир иқлими мусоид дорад. ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки дар парваришгоҳи навтаъсис асосан ду намуд ҳайвони нодир оҳуи аврупоии лан ва гӯсфанди шохдори муфлонӣ парвариш ва нигоҳбин карда мешавад. парваришгоҳи мазкур аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди газнафт ташкил гардидааст. дар ҳамин ҷо роҳбари давлат ҳайвоноти нодирро ба табиат сар доданд. дар парваришгоҳ барои нигоҳбин ва марҳила ба марҳила зиёд намудани саршумори ҳайвоноти нодир шароит ва имконияти васеъ мавҷуд буда дар ин самт зоти оҳуи аврупоӣ аз хориҷи мамлакат ворид карда шудааст. тибқи иттилои масъулон моҳи декабри соли гузашта аз ҷумҳурии беларус 30 сар оҳуи зоти лан ворид гардид. намудҳои оҳу нахуст ба иқлими тоҷикистон мутобиқ гардонида шуда аз онҳо насли нав гирифта мешавад. дар марҳилаи аввал 15 гектар ҳудуди парваришгоҳ бо симтӯру маҳкам карда шудааст. ин тадбир имконият медиҳад ки ҳайвоноти нодир ҳифз карда шаванд ва саршумори он сол ба сол зиёд гардад. дар соли якум 8 сар оҳу тавлид шудааст. ҳоло шумораи намуди оҳуи лани аврупоӣ ба 38 сар расидааст ва наслгирӣ аз он идома дорад. дар парваришгоҳ дар баробари парвариши оҳуи аврупои лан ки бори аввал ба тоҷикистон оварда шудааст инчунин гӯсфанди шохдори муфлониз парвариш меёбад. президенти мамлакат зимни шиносоӣ бо шароити парваришгоҳ ки дар мавзеи хушбоду ҳавои ноҳияи шаҳристон таъсис дода шудааст бо масъулони соҳа суҳбати самимӣ анҷом дода ҷиҳати дар оянда зиёд намудани саршумори оҳуи навъи аврупои лан ва гӯсфанди шохдори муфлон дуруст парвариш кардан ва ба иқлими тоҷикистон мутобиқ намудани ин намуди оҳуҳо дастуру супоришҳои мушаххас доданд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.